20 май ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар 10-мин форуми ҷаҳонии об дар шаҳри Балии ҷумҳурии Индонезия баргузор мешавад иштирок ва суханронӣ намуд. 20 май дар шаҳри Балии ҷумҳурии Индонезия форуми 10-уми байналмилалии об оғоз гардид, ки дар он ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода иштирок намуд. дар ҷаласаи ифтитоҳии форум сарвазири мамлакат таъкид кард, ки ҳадафи Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва таъмини ҳаёти осоишта барои мардуми сайёра равона карда шудааст. Тоҷикистон дорои захираҳои бои гидроэнергетикӣ буда, ташаббусҳои ҷаҳонӣ дар масъалаи обу иқлим ва пиряхҳо ба нафъи тамоми мардуми сайёра нигаронида шудааст. иттилоъ дода шуд, ки шаҳри Душанбе аз 10 то 13 июни соли 2024 мизбони конференси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мебошад ва ҳозирин барои иштироки фаъолона дар он даъват карда шуданд. ҳамчунин дар доираи форуми 10-уми байналмилалии об мулоқоти сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо президенти Индонезия Ҷоко Видодо баргузор гардид. зимни вохӯрӣ масоили ҳамкории Тоҷикистону Индонезия дар бахшҳои мухталиф аз ҷумла таҳкими заминаҳои ҳуқуқӣ, рушди робитаҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, ҷалби сармоя, обу энергетика, саноат, нақлиёт, фарҳанг, маориф ва мубориза бо хатару чолишҳои муосир мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҳамчунин тарафҳо роҷеъ ба баргузории конференси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мубодилаи афкор намуданд.